شما با شما نشون میدم 10 از نشون میدم. سلام آقا جون. السلام علیکم آقا جون و برادران. من شهزاده کسای دیدم یا بار اپلس کردم نتونستم با در کار بکنن که نشید دارم یاردم کنه آقا جون و برادران. نمیتونم دویده کتی با چو فوتبال کردن مکتب اتاق میبرم بچه میگیرم. اگر باور نکنیم اینو نگاه کنیم. من نمی‌دونم سرزاده من دویده نمیتونم کتی بچه فوتبال کردن نمیتونم بازی کردن هیچ را نمیتونم. من تو که میشنم کتی اپا چم اتام اتام من کتی میشنم یاردم کنه. من هیچ نمیتونم. من کتی باردارم من شما خواهش میکنم کردنم در کار بازیگر کنم سون در کار بسیار کنیم. اگر جناب بردارم یادم کنیم و در کسایی مکتب رفتن نمیتونم کتی بچه فوتبال کردن نمیتونم بازی کردن نمیتونم یاردم کنیم. اگر جناب بردارم. سلام علیکم برادرها همتون. چقدر که ما خانه رسیدیم در خاطر ما رو مکان کلام بودم در همه جا ما نه برام آمدیم درس برام آمدیم های بودن خونه رسید رسید بعد چه بیا پسکی بخشی پسکی که اوزون کم کم گفتگان لازم نیست قصاص آره اوزون کم کم همه روز می‌رسیم برادرها. این دوباره که می‌بینیم این دوباره تو اوزیا سنگا ما رو دام های کارتایی که می‌بینی همون کارتایی که سیبان بود همون کارتایی هم شده بالا قدم چند قدم می‌تونه زورش میرسه یردم کنه بو خیلی انشالله با دیگه خبر میدیم تا باشه بچه هم زور است در دیگه هم می‌خوام حالا که بزن اگه خیلی 19 نفر 10 نفر شما بچه‌ها نشون میدیم 10 از نشون میدیم. Салом бародарони азиз, ман ҳастам ТВ Екатеринбург. Акнун номи канали мо на танҳо Самбои ТВ Екатеринбург, балки ТВ Екатеринбург мешавад. Касоне ки чӣ муроҷиате доранд, чӣ хоҳише доранд, ки дар сайтҳои интернетӣ, сайти интернетӣ YouTube, Одноклассник, Контакт, Facebook видеоҳои шумо, хабарҳои шумо, пешниҳодҳои шумо бошад, марҳамат ба мо муроҷиат кунед. Ҳар як пешниҳоди шуморо мо ба дил дида мебардорем. Марҳамат бародарони азиз, шумо муроҷиат кунед, ҳар як он чизе бошад, хоҳе ки шумо мошин фурӯхтанед ё хоҳе хона фурӯхтанед, хоҳе ки шумо касеро ҷустуҷӯ доред ё ки шумо чизеро мехоҳед ки ба касе тӯҳфа кунед ва мехоҳед ки як сухан баҳри дӯсти худ гӯед, ё ки мехоҳед ки видеоҳое ки шумо талант доред ва мехоҳед ки дар сайтҳои интернетӣ ҳама тамошо кунад, марҳамат муроҷиат кунед. Танҳо муроҷиат кунед ки ба канали Самбой ТВ Екатеринбург не, танҳо ба канали ТВ Екатеринбург. Сайти интернетии мо сайти YouTube аст ки номаш Самбой ТВ Екатеринбург буд, ТВ Екатеринбург шуд. Яъне хеле кӯҳто ва осонтар шуд барои шумо. Бародарони азиз, ТВ Екатеринбург дар хизмати шумо аст. Марҳамат, муроҷиат кунед. Дар охир гуфтаниам, бародарони азиз, ки қисми дуюми киноро интизор шавед. Мо кӯшиш ва ғайрат дорем, ки вақти муайян ёфта ин киноро ба навор гирем ва пешкаши шумо кунем. Дар канали мо гузошта мешавад ҳар он чизе, ки мо пеш аз кино ба навор мегирем. Чӣ хел мо киноро ба навор мегирем, пешкаши шумо мекунем. Шумо дар канали мо метавонед, ки тамошо кунед, ки кино чӣ хел ба навор гирифта мешавад, ва дар канали «Садои умед» шумо метавонед киноро ба пуррагӣ тамошо кунед. Ва гуфтаниам, бародарони азиз, як, ду, се ссылка е, ки ман дар поёни канал мемонам, дӯстон аст, дӯстон аст ва бонувон аст, бародароне ҳастанд, ки хоҳиш мекунанд, ки ссылка и канали маро дар поён гузоред, то ки дигарро подписаться кунанд. Саломат бошед, бародарони азиз, хушомадед ба канали ман. Навори беҳтаринро акнун тамошо кунед. То боздид.